Ассалому алейкум, ватанан азиз. Амин равоншиносо доимо мегӯянд, ки самооценкаи зан бояд худаш бардошта кунад. Самооценкаша то ин ки назди мард ба қадри қимат шавад. Самооценкаи мо бо имони мо бардошта мешавад. Дига ба ягон чиз бардошта намешавад. Зане ки имон ба худованд дорад, аз худованд метарсад, дар ки ҷое ки бошад ба хотири Аллоҳ таоло, мисол ки ҳамаи боигарии шавҳара мисол ҳифз мекунад, ҳам мисол ки сирру асрори оилаи ҳифз мекунад, инсоне ки аз худованд метарсад, самооценка яъне инсон дар назди худованд бардошта чӣ худованд меҳри ягон мисол зана дар дили шавҳар ҷо мекунад. Дига ба ягон чиз самооценка бардошта намешавад. Медонед барои чӣ? Барое ки ин қадар ман занҳоеро медонам, ки ин қадар зиндагиёшон тенҷ аст, шавҳарашон ин қадар хуб вай таъминшон мекунад, ки занҳо ҳам пешаш мегӯянд косметолог мераванд, ин қадар чизҳои қимат аз магазинҳо, супермаркетҳо мехаранд, ҷилӯворӣ аз сар рӯшон рехтагӣ. Лекин ҳамун занҳо бо доим аз шавҳарашон чӣ мекунанд? Шикоят мекунанд. Ин аз имон доштани зан вобастагӣ дорад, бардоштани самооценка. Ин фикри шахси ман аст. Шояд раваншиносо гӯянд, ки ман нодуруст мегӯям, фикри шахси ман аст, ки мисол ман занҳои бо имони дидагим дар ҳаётам, ки надоштанд чизҳои қимат, ҷилӯворӣ надоштанд, ягон чиз надоштанд, лекин дар назди шавҳарашон обрӯ доштанд. Ман дар назди шавҳарам обрӯ доштам, барое ки аз худованд метарсидам ва эҳтиром мекардам. Касе аз худованд метарсад, ку дар ҳама ҷо обрӯ дорад. Боз ман ина дар ҷое ки бошам маро эҳтиром мекунад. Барои чӣ? Барое ки аз худованд метарсам, Аллоҳ таоло дар дили ӯ бандагон меҳри мисол ки маро дар дили онҳо ҷо мекунад, ки ами инсонро дӯст бидоред. Мегӯяд, ки дар ҳадиси пайғамбар ки касе ки худованд дӯст бидорад, ӯро дар дили бандагони атрофиаш ҷо мекунад, ки ин бандаро дӯст доред, эҳтиром кунед. Мо оли дар ҳамин Россия 8 сол шуд ки мегардам, оли ягон рӯз маро ранҷондагӣ неста. Бисёриҳо шикоят мекунанд, ку оли дар бораи як видеои ҷудо ҳене ҳоз дар бораи самооценка гуфта будам, ки касе ки аз худованд метарсад, ку мисол имон ба худованд дорад, зан, модар, ӯ дар ҳама ҷо боэҳтиром мебошад, қадри қимати ӯ дар ҳама ҷо дониста мешавад. Лайк мондан ва подписаться фаромӯш накунед.